Mada hamata boy sate Şahir de sol grupa tona dışardı Agar ki шонемси дар ҳақиқат шахира дар кори шонемси рости гап бисёриҳо ҳайрон шуданд. Лек агар ки просто ай ситуатсия шахр барон эълон карда буд ки ай ҳамин рӯз иборат шахр ин сол аз соли 2020 меган. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум тамошобинони муҳтарам. Салом алейкум нафарое ки ҳайёҳои реп даф курсен ва тамошо мекунен. Пешай барнома сар кардан сарпарасти мо аз салои Шаҳррез, адреси мағозаи Шаҳррез рӯбарӯи маркази савдои Сарбарг. Инстаграмш мебурад. Нафарое ки асал заказ карданен метавонен дар инстаграм муроҷиат кунен, ба шумо бурда мерасонанд. мавзӯи имрӯзаи мо оиди 5 декабр. Ҳама ба фикрам курсианд ки дина чӣ гап шудагия дар дуруни реп. дар ёд дошта бошед, шонемси якчанд муддат пеш гуфта буд ки рӯзи 5 декабр як новости мебурад, як ответ мебурад дар ҳама. у вақтҳо гапу чапи шонемси райдер хати Сунат Шарипов ҷазир шуда буд камакак. одамо хиёл карданд ки шонемси дар Сунат Шарипов ответ метиҳад, лек и хел нашид. Чӣ хеле ки бисёриҳо шоҳиданд. Ина як видео буромад ҳам дар канали шонемси, ҳам дар канали Шахр дис дар хезаи авлод. дар уҷа Шахр як бигем сценария кардагия, саҳна кардагия. баъзе комментариёро мо хондем, маълуме ки баъзеҳо маъноша нафаҳмиданд. то андозае ки мо фаҳмидем, имрӯз камакак дар бораи ҳамун дисе ки Шахр дар хезаи авлод тайёр кардагия мефаҳмонем. дар клип агар ки дида бошед, як нафар дар дасташ нон давидесай ва 2 нафар қафошай. фикр мекунем иҷа Шахр бачакҳои хезаи авлода дар назар дора, 2 нафаре ки қафоанд ва барон он нафаре ки дар дасташ нон давидесай, ҳатто кепка пӯшид, паходҳову якчанд чизоша монанд кардагия ба барон. дар клип бози мебурад камакакаш бибинед. Mada hamata boy sate Şahir de sol grupa tona dışardı Varakhoy köhnara Boya darbatan badbar Qasim o suratura sarvita нафаре ки дар дасташ нонай давидесай барон, як ба фикрам то што барон авлод медиа карда, пешравиш хуб шуд, бигем звезда шуд дар реп. шояд ҳамин чиза дар назар дора ки нон дар дастша, пул дар дастша рафтесай. Шахр боша қафош медава мебия қати барон давидесай. дар авлод медиа Шахр қати барон кор мекард, якчанд моҳ кор кардаги буданд, лек Шахр баъд ай авлод медиа буромад. ай авлод медиа буромаданша Шахр ба фикрам ҳамон ҳолате ки нона мекана дар назар дора. нон мекана, и қаг аввал барон метиашав, Шахр нона меканаву пеши бачакҳои хезаи авлод мебиям. 2 нафаре ки қафои истодагиянд. ба фикрам хезаи 2020 ташкилкуниша дар назар дора, то што Шахр мебия нон метияву айҷо мебардора. Шахр ҳамин чиза ба фикрам дар назар дора, то што хезаи 2020 дар роҳи пула ё ки роҳи бизнеси, роҳи вобшим звездашавиро нишон додания ки лек нона мегирану ус рафтаниян. и то андозае ки мо фаҳмидем ва мақсадои Шахр ай клип чӣ мақсад дора, ҳамин чиза мо шумо нафаҳмондастем. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. шояд ҳамин чиза дар назар дора ки бачаҳо у тараф мераванд. Шахр гуфтеса ки биё ис бурем дар и тарафаи роҳи сумои сулуса. хулосаи гап, Шахр дар охир бисёри одаморо ҳайрон карда. клип морам рости гап ҳайрон шудем. мебиёя шонемси ай пешаш мебироя. шонемси як вақтҳо бигем устоди Шахрам, бигем ба фикрам хато намекунем, чунки бисёр чизоро ба фикрам ки ҳамон вақтҳо Шахр мехост рангишон кардан ё ки ай шонемси ягон чизша омӯхтан. дар аввали клип Шахр мегӯяд нархи хезаи авлода 5 сомон мондагӣ будам, ягон нафар нахарид ва як одам мондагӣ ҳозир зангш мезанам. лекин мутаассифона дар чанд касе ки ман предлагат кардам мақсад розӣ нашиданд, хезера нахариданд, мақсад барои ки қимати бад неста мегӯянд 5 сомон. барои ҳаму ҳозир як одами дига мондагӣ ҳамуда занг мезанам, агар ки ҳаму бихара хезера ҳамуда мефурӯшемш, нахараш тақдири хезер дар дасти ман, хайр бо ягон чораша мебинем.
ҳама одамеро ки шахер занг мезанад дар охир шонемси яке обратно зангш мезанаву шахери шонемси рӯбарӯ мешаванд. ҳеҷ чиз мо ҳам ҳайрон шудем рости гап ягон хе бовар намекардем лек ҳама хешед шонемси омада хезе авлода қад шахер дар додан дар куплето шахер як мисраш дашномам дорав лек мега шахер группатона 2 сол ҳисувуса шахер 2 сол группатона сардод агар ҳамаи мисраро хушу фикр кунем ба фикрам шахер дар назар дора ки 2 сол дар дилани хезе авлод ҳамчун нафаре ки ба мақсади ҳамаи группаро распадкунӣ дуромадагия яъне ки ҳамин гапи худи шахер группатона 2 сол хулоса фалон кан и ба фикрам ки ҳамин чиза дар назар дора. Агар ки шонемси дар ҳақиқат шахера 2 сол пеш хезе авлод роӣ карда боша барои хезе авлода барҳам додан байнашон нофаҳмоиҳо ташкил кардан дар кори шонемси рости гап бисёриҳо ҳайрон шуданд лек агар ки просто ай ситуатсия шахер истифода бурда бозиро и хето дода бошанд и просто як идеяи хуба лек агар ки дар ҳақиқат 2 сол пеш ҳамин кор маслиҳат карда шуда боша шахера ё ки шона дурандеш гуфта мешаванд барои як коре кардан ки одамо ҳайрон шаванд. И овоза камакак дар байни нафаро ки дар дали ҳамин репанд буромада буд ки охири солда ҳайрон мешен як кор меша охири солда ҳайрон мешен ва ҳамин буда як аз веца дар батли шахер қатъи 0 грамм якум боре ки барон эълон карда буд ки ай ҳамин рӯзи борад шахер дар хезе авлод участники хезе авлод мешавад батли 0 грамма шахер буд дар ҳамон батл ҳам хезе авлод ва ҳам шонемси ай қафои шахеран камакак батл ҳозир бубинен. чӣ хеле ки дар батл дидем ай қафои шахер ҳам шонемси ва ҳам хезе авлоданд бигем значит ай ҳамун вақт ягон байнашон алоқа будагай ҳамин чиз маслиҳат шудагай мумкин ки мақсади шонемси ҳамин буд ки хезе авлода пароканда кунад ака пароканда гуфта мешаи гапа ё ки не намедонем лек шахер дар ҳамин байн дуромад кори мехосташа кард. Зиндаву саломат бошен. Агар ягон чиза мо хато фаҳмида бошем хато фаҳмонда бошем узри зиёд фикротона дар комментария нависонед ва ин сол аз соли 2020 меган ҷои ҳайроншавиш нест чунки дар ин сол як коро як чизое шуд ки ҳеҷ ка бовар намекард лек шудам. Зиндаву саломат бошед. лайк мондана фаромӯш накунед. бори дигар такрор мекунем. спонсори мо Асадои Шаҳрдрез обод бошед. сарпарасти доимии мо Асадои Шаҳрдрез инстаграмаш дар айни ҳол дар рӯи экранҳото ҳаст метавонед дар омада заказ кардан гирен. обод бошед. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад.